футбол бешубҳа варзиши бузургтарини олам аст ва ӯро ҳамагон дӯст медоранд, аммо боз паҳлӯе ҳастанд ки мухлисон аз он бадашон меояд. имрӯз мавзӯи наворам ҳамин аст ва мо бари шумо чизҳоеро мегӯем ки мухлисон дар футбол дӯст намедоранд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягикс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягикс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Фут бародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. мо мефаҳмем ки футболбозон бояд ба мусобиқаҳои байналмилалӣ омодагӣ бинанд, аммо танаффуси рӯзҳои фифа ба аксарият писанд нест. ҳар дафъае ки рӯзҳои фифа мешавад, мо вақти худро ба дигар корҳои зиндагӣ сарф мекунем ва он қадар аз таътил хушамон намеояд. чизи дигаре ки рӯзҳои фифаро нофурам мекунад, ин ҷароҳатҳо ҳастанд. дастаҳо ягон рӯзҳои фифаро бе талаффути бузингарон нагузарондаанд. ҳамин худаш бас аст ки онро бад бинанд. ҳатто сармураббиҳои дастаҳо ин режимро бад мебинанд. боз медонед чиро мухлисону мураббиҳо бад мебинанд? дуруд дароз тафтиши варро. аслан ба истифодаи он тарафдорем, аммо вақтро кашола кардан барои хулосабарорӣ чизе аст ки дилгиркунанда шудааст. баъзан мо аз экран ҳам мебинем ки бузингар дар офсайд қарор дорад ва чаро ин ҷо вақт кашанду хаткашӣ кунанд. аҷибаш медонед дар чи аст? баъзан бо ҳамон вақткашӣ ҳам хулосаи довар хато бароварда мешавад. азоби мухлисони ҳамон даста дучанду сечанд мегардад. ба тарафи дигар менигарем. дахолат танҳо дар ҳолати корти сурхи мустақим, яъне довар ба корти зарди дуюм хулосаи нодуруст барорад, онро тафтиш намекунанд, чун корти сурх мустақиман дода нашудааст. хориҷ кардан ку кори осон аст, аммо агар тафтиш кардан ки бошад, бояд ҳама ҳолат дида шавад. вақти мухлисон be in ham меравад, пас чаро ба чизҳои ҳассос онро сарф намекунанд? чизи дигаре ки мухлисон бад мебинанд, ин ба ҳаракатҳои табиӣ ҳам ҷазо додани бузингарон аст. масалан, корти сурхи Маркус Решфорд муқобили Копенгаген дар Лигаи Чемпионҳо бисёр ҳам ҳолати нангин буд. Куртис Джонс ҳам айнан ҳамин ҳолатро муқобили Тоттенхэм дида буд. охир ин бузие нест ки мо ҳама мехостему дӯст медоштем. танҳо довару масъулон нестанд ки ба дили мухлисон задаанд, балки сармураббиҳоу бузингарон ҳам дар баъзе маврид ҳамин хеланд. яке аз хатои бузурги онҳо бозиро нарм карданашон аст. дар сомонаҳо равед мебинед ки мухлисон чӣ хел аз нармии бозиҳо дилгир шудаанд. рақобати ҳассос гум шудааст. дербиҳои Лондон, Мерсисайдӣ ва Манчестер маънои худро гум кардаанд, чун бузингарону мураббиҳо ба оғӯшгирию хандаҳо машғул ҳастанд. онҳо аллакай чӣ будани рақобати бузургро фаромӯш кардаанд. мо ку онҳоро ба ҷанг дар майдон даъват надорем. ҳадди аққал шадидият мисли қабл бошад. ҳамин хел не? аҳамият додаед ки бузӣ чӣ қадар мисли робот шудааст. ҳамааш ба давидану задани гол мондаасту халос. кани он ҳунари зебои қаблӣ. шояд Мессию Роналду буданд ки футболро зебогӣ медоданд. шояд ин сабаби техникаҳо аст ва ё одамизод дигар фаъолиро аз даст додааст. чизе ки бошад набошад, дигар бозӣ маззаи худро гум кардааст. дӯстон, мо Роналду Назарио, Роналдиньо, Зидан, Фиго, Ривалдо, Окоча, Анри ва як қопча беҳтаринҳоро дар як насл доштем. ин номҳои гуфтаамон ҳам зебоӣ меофариданд, ҳам нуқтаи охирашон бехато гузошта мешуд. имрӯзҳо бошад Неймар агар як гузариш кунад, ҳама сомонаҳо ҳуш аз сарашон меравад. кам аст охир чунин ҳолатҳо, кам. оиди футболбозон боз ҳамон вақткашии онҳо ҳам дилгиркунанда шудааст. мо ку футбол тамошо кардан мехоҳем, на ин ки ҷароҳат гирифта мисли ҳунармандон нарасида ҳам чарх заданашонро. ин хел намешавад ку? бояд бозиро мардонавор пирӯз шуд. ба доварон як бор дига баргардем. чаро онҳо бузингаронро барои ҷашнгирӣ аз гол ҷазо медиҳанд? агар футболбоз куртаашро барорад, чӣ мешуда бошад ба довар? ин ҳолатҳо дар футболи муосир бештар рух додаанд. Роналду, Месси, Марио Балотелли, Иньеста ва дигару дигарон. ин бузингарон барои ҷашнгирии хотирмонашон чӣ гирифтаанд? корти зард. охир чаро? ин гуна амалҳое ки ягон маъное ба беҳтар шудани бозӣ надорад ба касе писанд нест. дӯстон, шумо ҳам шояд чизҳои бадмедидаатонро дар футбол доред. пас фикри худро дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.